شهرتوز یکم لایک زنده باشی دودر جان خوش آمدی یکم لایک سلام علیکم سازی خوبی بچه جان حاجی میرزا الحمدلله ساز خدا باشگر شما همگانی خوبین سازین سلامتیتون خوبه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته شهرتوز زنده باشی دودر جان و علیکم و سلام و رحمت الله و برکاته срочно салом алейкум апаҷон залатои парем ва алейкум ба салом срочно саломат қабул шиду дараки апаш айбари боло далер салом алейкум ва алейкум ба салом хоҳарҷон хуш омади индира худжамуратова салом алейкум сестра как вы спасибо большое огромное спасибо что к нам зашли добро пожаловать у нас все хорошо все отлично а как вы как здоровье эфир короткий тағам набошад дунёи вор ғам нест братишка бари боло мешава шукронаи алло соз шумо созен хубин ҳоҷи мирзо алҳамдулилло созем худо ба шукр бачаҷони оча дӯстони азизам чӣ хелен созен шаҳри туз мега 5 лайк салом апашка муборизҷон ва алайкум ба салом хуш омади додараки апаш айбари боло бигзар ягон кас нест ко ҳамиҷа даем шаҳри туз додарҷон звук нест чота охир киштагӣ будум меҳмонӣ рафта будум дигар эфир ҳама каса хуш омади ҳоҷи мирзо бачаҷон мега искандар алимуратов салом алейкум 6 лайк зинда боши додарҷон ва алайкум ба салом хуш омади лайкат қабул аждата боти кишида апа нав дуромади бале да чӣ будум да дигар эфир идгардаг рафта будум ака искандар салом алейкум хуш омади шаҳртуз мега чӣ ҳол дорӣ ночаҷон алҳамдулилло созм худо ба шукр ма да эфири ту будум бачаҷон рафтам ба ҳарди канал лайк кайка мондум омадам нафаҳмидум бачаҷон ба худо мегум эфира бикушум агане эфири ту ҳама каса эфири ту бирем нафаҳмидум надидам ба худо ма омадам резка эфираҳои кардам нигоҳ кардам ки трам эфир кадаи шумо чақчақ кунен ма як ужин кунам боз суҳбат мекунем шаҳртуз мега зинда боши додарҷон ма гуфтам оли аввал ба пурсимад ба бирахай ужин кунӣ ва алейкум салом соз раҳмат додарам искандар мега шаҳртуз додарҷон чӣ кор кардӣ билет милети ҳамаро гирифтӣ ба кая раҳ киена кӯя саводкая маълумоти олия ба дараҷаш битӣ ку бифаҳмем кай раҳ кӣ ҳама каса хуш омаден азизони дил зинда боши шаҳртуз додарак мошалло боши охи боши насиб бошад тоҷикистон бирай бо фуромӯш мо накунӣ мубориз додарҷон ҳамиҷа ҳастӣ ё ки овоз нест бирафтӣ ма кортам бо миём апаҷони қандам зинда боши оишаҷон мо миннатдорем худо нигаҳбонат боша майли барори кор табта хоҳарҷон калитат битум ё не бачаҷон чӣ ба эфирта киштӣ ба худо ма гуфтам мекушам ту эфирта мекардӣ ту корда будӣ ба худо ман надидам ба номи аллоҳ надидам агани ман эфир сар намедодам бачаҷон гап занем ку апаҷон ма раҳмат шаҳртуз додарҷон раҳмат барои дастгирит миннатдорам мошалло
گفتم چیکار کردی؟ کارت بود شید بلیت میلیت همه رو خریدی با تاجیکستان رفتی ما رو یادت نبراری. کم کمکی یک احوال پرسی سلام علیک تست شراب همو کلیپ میکنی کنسرت میکنین توی میرین در افیرات پرداختن بگی که ما تماشا کنیم دادر جان. من افیره کشته میگه به خدایی. ما بچه کوگه بزنه 4 کسین که خب قرار بیدارین قرارین که یکون سخن بگین. Индира, салам алейкум, как ты, сестра? Салам алейкум, ва алейкум ассалам. Алхамдулилlah, у нас все хорошо, у нас все отлично. А ты как сама? Добро пожаловать. Спасибо, что к нам зашли, Индира. Как у вас дела? Как здоровье? А пашка манда, ты... من در توی خونه رفتم با میدونم گپ نیست دادر جان زنده باشی. من امروز ویدیو تا تماشا کردم دادر جان بهترین که همه ما غریبا را میسوزونی به همین توی سیاتون ما میبینه میسوزیم یا برا توی در اوج باشه و براری کارتون بتا دادرک یا پش Apa? Dina matra kadam ko. Sen no man to hafta ayda ko to hafta kadam. Hafta kiçik olmadı zato hafta kadı agane tuşaş bude. Ma to hafta kadar ne kişaşma kadar. Sen hafta ما گفتیم ایشا خون نرفتیم بابشه جدا بدهیم که شما چک کنیم من یک گوشن کنم با صحبت میکنیم که بیا برم بخونم چه حال دارین بچه جان؟ الحمدلله حال ما بهتر خوبتر خدا بشکر
شما چک کنید من یک اوژن با صحبت میکنم گپ نیست دختر جان اشتیای تمام و علیکم سلام سوز رحمت دخترم میدونم ماچه جان می ندارم با من کور دارم با افیر تون میام ماچه جان کی کور رفتی؟ کی؟ بچه جون کی کور رفتی؟ сейчас вернусь ладно Индира буду ждать насиба эфиртон миём бачаҷон гап нест чӣ ба эфирта киштӣ ки бачаҷон ба худо ман мекиштам корда будем то коравита эфирта мемонде ба худо ман надидам борон вазнин зестай мода ҳаво абра модам ба фикрам ки борон мебора апаҷон ман омадам зинда боши додарҷон раҳмат барои дастгирит ман уқага барои ки задам агани шартуз ман ай билетат пурсидам чӣ кор кардӣ косметолог ассалому алайкум дӯстлар ва алайкум ассалом хуш келибсиз косметолог добро пожаловать 11 спасибо за лайки чӣ гапа иҷада чӣ гапа киҷо шидӣ тидам ҳаволпурсид кардам киҷо шидӣ хушомадию пасомадид кардам нестӣ салом алайкум созен хубен иншалло духтари оча мега ва алайкум ассалом хоҳараки азизам алҳамдулилло мо созем хубем худакат сози саломатиёт хубай ай бари боло бигзар хоҳараки апаш ким борисҷон сози саломатиёт хубай ассалому алайкум меҳри модар ва алайкум ассалом агар ҳамин рӯз намедидима точно қатит қаҳрӣ мекардам сози саломатиёт хубай мошалло ҳамин соз бошен майли эфирои морам надорен ам соз бошен шик барои мо вали рекорд салом ба ҳама дӯстон ва алайкум ассалом додарҷон хуш омадӣ саломат қабул айбари боло 12 лайк наз монед апаҷон зинда бошӣ хоҳараки апаш миннатдорам барои лайктон ужин карда омадам апаҷон зинда бошӣ иштиҳои таомат гуфтам намедонам фаҳмидӣ нафаҳмидӣ ки модам мешава фаррух блогер мегам фаррух муборизҷон сози саломатиёт хубай вали 13 лайк зинда бошӣ админка раҳмат косметолог шумодам инчунин раҳмат барои иштироктон хоҳаракҷони апаш созен хубен иншалло апаҷони азизам гулам меҳрубонам қандам асалам шакарам фарзандон нағз ҳастанд иншалло апаи гулам алҳамдулилло худо ба шукр мо созем ҳамагони худат хуби фарзандакои худат хуб ҳастанд саломатият хубай дер иштирок мекунӣ хавотир шидам хоҳарҷон шукронаи аллоҳ нағз духтарочам худованд ҳамавақт нағзу сарбаланд боши хоҳарҷон папа блогер 13 лайк апаҷон ба пеш зинда боши додараки апаш хоҳар гуфтам хоҳарам занг зада буд ман қатиш гап задаму ва шом хондамтон раҳмат миннат ки муборизҷон зинда бошед айнои ман салом гуфтим аврӯз гуфтам хоҳаракта салом бигӯ худованд соқу саломат боши мубориз додарҷон намедонам апа сарома вайрон кардан баъди обед рафтам охи билет гирифтӣ ё не созем шуморам созен иншалло алҳамдулилло муборизҷон мо созем худо ба шукр хуш омадӣ додараки апаш ҳама каса хуш омадин шаҳритӯз фаррухҷон вали косметолог хоҳарҷон бу кия духтари очам меҳри модар ҳама каса хуш омадин кадмета фуромӯш кардам бахшиш 14 лайк вали зинда бошид додарҷони апаш воҳ меҳри модар омадае салом меҳри модар салом фаррух блогер мега дӯстон срочно салом шаҳртӯз мега вали 778 косметолог мега ғамзада салом ва алайкум ассалом додараки апаш хуш омадӣ сози саломатиёт хубай 16 лайк зинда бошӣ баҳодир салом админка сози апай ай ака фара накачи салом админка сози апара ай ака фарқ накареста хами хелайка хеле ки баҳодир сози саломатиёт хубай додараки апаш фаррух дӯст будем косметолог мега косметолог 768 вали мега таға дар кор будай номери лайлора надорен не ба худо надорам лайлорам чи
тамоман эфир накадеста, не надорум ба худо. метуни ё не бестоли Дилноза. Не Дилноза меа мекнози. Зинда боши, вали мегам мубориз ҳабдалак зинда боши Муборизҷон, худованд нигоҳбонат боша. Неки ҳами сафар хоҳард қати гап зеде, айноми немис апай немисат саломи гарму ҷӯшона бирасон. Окей, эфир биём бо 12 канал дастгирӣ мешава. Вали мега эфират кае Вали Додарҷон? ва алайкум салом шаҳрту шукрона худо соз шумо созен иншалло меҳри модар мега. шукри худо соз раҳмат шумо созе хубе иншалло баҳодор. алҳамдулилло мо худо бошагар ҳама каса хубем созем нағзем ба дуои шумо дӯстони азизу гиромӣ. ҳо меҳри модар ма созам Мубориз мега. ҳамеша соз бошен апаҷон. Шаҳртуз мегӯяд меҳри модар ки ҳамеша соз бошен. соати 22 гап нест Додарҷон. иншалло ки то вақта ма эфирма мекушам насиб боша ҳама каса мерем эфирите. дӯстон эълон ина соати 22:00 вали рекорд чӣ дора эфир дора. марҳамат ҳама каса ба эфири вали мерем насиб иншалло. Ясмина салом алейкум. Я опаздивала. Нет, Ясмина, вовремя. Добро пожаловать. Ва алейкум бассалом. Добро пожаловать. Хуш омади Ясминаҷон. Айбари боло ина калитат метам. Марҳамат. Я девонаи ҷиндӣ пайдо шидай настриниҳома паронда буд. Апаҷон ӯ девонаи ҷиндӣ ки девонаи ҷиндӣ кие ки хоҳарҷон? Баха салом. Каду Шаҳртуз мега 33 минут пас Вали мега. Охи оли мода соат нав шашай. ҳамеша соз бошен Мубориз. 33 минут пас мега эфир дорум Вали мега. Кадуи хитоӣ салом баҳодор мега Мубориз ключат тен. Ай мемирам дар додаракам аёдам биромада. Админка я чӣ бигум хафа намешавен ма апаҷон. Не бигӯ ба худо чизе мегӯ бигӯ. Не ки ягон гапи чӣ набоша, ягон гапи хушрӯ боша хафа наша. Мома чӣ хеле дунёи борд. алҳамдулилло созем худо ба шукр. Бигӯ ку Шаҳртуз як гап не 10 гап бигӯ ку. ман кудуи Шаҳритузӣ. ма кудуи ҳамяй гапот ба раҳмат меҳри модар Мубориз мега. на ҳақ аст рост. Саломат бошӣ духтарҷон. Диля салом алейкум. салом апаҷон сози хубен? саломатӣ хуба? алҳамдулилло. аввал бе ва алайкум ассалом. алҳамдулилло созем худо ба шукр. хоҳарака апаш худат хеле саломатиёт хуба? фарзандакот хуб ҳастанд? мактаб сар шуда ки бачаакот бача дорем? бачаакот мактаб рафтанд ё не? даводаи мактабу тамом шид ё ки не хоҳарҷон? Диляҷон фарзандот чӣ хел апаҷон? алҳамдулилло фарзандакои мо хуб ҳастанд. очаҷон чо карден? ҳичи не бачаҷон. ҳаин ман рафтам апаша. хайр ман рафтам. киҷо мерам Мубориз Додарҷон? аз ҷои апа гуфтанд марам оча бигам. розиен ва қариб ҳамсоли модарам ҳастем. ай мошалло ба худо чӣ ба не хирсанд мекунӣ? акиам ягон ҷои хафашавӣ будай ба бачаҷон? дами дара пӯш. ба худо хирсандам кадӣ мошалло. пешонид аэропорт бо чӣ мегӯӣ? баҳодур мега. шукри худо апаҷон вақт намеёбам аз дарсҳои кӯдако. бале нози кӯдакои марам ҳама китобу дафтаршон тӯна кадагина дарс кадистанд.
бо кош ки ҳамин мисира хушру бифаҳмам ки дар баршон бишинам ё чон битум. Ситорамо модари теҷис ассалому алайкум. Ва алайкум басалом. Ситораҷон мошалло хуш омадӣ. хоҳарҷони азиз айбари боло бигзар. сози саломатиёт хубе фарзандакот созанд. тайёр шиде бидавӣ. тез кунӣ ки дер мешава аср мегзара. бихоне ба биқати хоҳар тайёрдам кунди ноҷон бачам. сера нада пеш бес нигоҳ ки ту уже чамаданта тайёр каде. хай бидавӣ пай намостун шав бачам. ина шуд очаҷон зинда бошем шартуз додар бачаҷон додар гуфтам дигарам хе мерам настроение неса пашкаш вақт шава бо миём эфиртона пашка чибам бориҷон тинҷа чӣ гап шида хоҳаракат соза охе ма гӯш када иқа хона уборка канам гап нест диляҷон майли ҳеҷ гап надора хоҳарак гапаш ҳами қашам шукронаи худо ки омадӣ ҳеҷ гап надора ҳозир ман меравам лайкоя мемонам боз миём очаҷон гап нест шартуз бачаҷон оча зинда бошӣ аз дасти эфир ба эфир бачама аҳамият надодам уже се оварда ба худо ина бовар кини диляҷон ҳози марам ҳами қати духтари майдакима қати апаш ҷанг дорем ба худо ё хеле боҳошун боҳои пасти бас пастшун панҷаи нами чора нам хеле якшун боҳои баландай агар ба худо тамоман хонданаш систай рӯи ки аҳамият наметам худо бигирами эфиромуна ки пишти ами эфиро кӯдаком аҳамият наметам духтари димагӣ мошалло саводаш беҳтарина хушрӯ мехона ҳар рӯз маълимот таърифш мекунад ини духтари майдаким камакак саводаш систае баъд аҳамиятшам надодистам последнее время барои аму саводаш бо систи сист шида. зарифа камолова 19 лайк. салом ва алайкум басалом. зарифаҷон 19 лайкат қабул шид. сози нағзи саломатиёт хубай бари боло бигзар. ман намерам гӯш када мешинам гап нест диляҷон эфиро саводои фарзандора сист кадай ба худо намедонам хидмам иқаки курс мехонам ба телевизорам телевизорда мемонам иқаки бо дарс мехонам бовар кун хушам дар дарси хидмон кӯдакорам аҳамият наметим 20 лайк ви наамонди духтари калони дар пай очаш рафтааст дар пай оча ба худо рост гуфтӣ ман ба худо дар доди ином грамота хона меовардам ба худо рост мегӯм маълимо фақат таъриф мекарданд духтари майдаким ранги оташ рафта чи очаҷон ман рафтам бо миём гап нест ки бачаҷон майли барори кор хта эҳтиёт кун нигоҳ кун баҳодур хунавор ами эфирта тамом кардам эфирота ҳамаша тамом кардам бо кардиста ки рӯз мобите ку дар видеоот бигзарам а бача мекушимона ки ами эфир сартира чида лайк мемонам ай 20 боло намешава каме аз ман худам бибинам 22 ки шартуз бачаҷон 22 лайко 22 думбадум шидан шартузо душанбе ки рафти тоҷикистон ки рафти душанбе мегум тоҷикистон ки рафти фуромӯш накунӣ моро эфир кадам бигӣ чӣ хандиди баҳодур рецепт алло ва алайкум ассалом биё ку саломам надодай саломта ё додай ман надидам хоҳарҷон айбари боло бигзар кадомеро надидам чи еми рецепт омадай надидам чи нестайни ки дагум
салом сӯзи апаҷон ятаҷике ва алейкум ба салом алҳамдулилло сӯзем худакат сӯзи салмед ё сӯзай ҳичи дина ягон навигарӣ ҳаст дар каналакат ягон одам подам ҷамъ кади ё ки не додарҷон гап нест очаҷон шарту зинда бошӣ бачаҷон иншалло чи иноша намо пир гаран баъд бо бумон брас дарвозӣ даст додаи орунҷ меқапаӣ ба худоям дарвози айросиями гапа беҳуда нагуфтиян ключу додум бачаҷон ключу додум нав омадум айгиҷи омадӣ чӣ ба навистагиҳои ман набромадост апаҷон як гала навистам боло ба худо нестад шаҳнозаҷон япа ягон ҳамун раҳози боло кардам нигоҳ кардам ягон мумкин надидам ё ки ина нести ба худо спам рафтае чӣ хоҳарҷон япаш хуш омадӣ надидам нест ягон навистагит нестае не апаҷон ҳамун будагиша чӣ ба мо дина шидум ку чӣ ба мегӯӣ ҳамун будагиша куя бурга силкатамон силкатамон ҳамиҷа ягон кас дастгирӣ баҳодур ҳами ятеҷекера куя дастгирӣ кинен каду чанд соат ҷамъ карде каду мега чанд соат ҷамъ карде айданғара шаҳноза мо нав дидем шуморо дилятеҷа мегӯяд и ҳаста и рецепт ҳаста меояд фақат дар эфири ман и хоҳарака дар эфире кӣ дида будам дунёи ворд дар ҳамуҷа дида будамаш силко боло дамондаи косметолог куя бубинам ҳастам шумодай яке спам рафтам ба фикрам спам рафте шаҳнозаҷон аввал лайк мондам баъд навистам яке барои ҳамин маро ман хел мекунам мо фақат медонем аввал лайк мебинем ба менависем намедонам мумкин овози чиби дагиҷо овози чиби гап зане кочаҷон чӣ навигариҳо ҳама тинҷӣ худо ба шукр чӣ буд овози чӣ буд як филми тарбиявӣ дорум тамошо кунед дар силкаи мара хабар гиред ятеҷике мега як филми тарбиявӣ баҳодур овози чӣ буд мегӯӣ баҳодур ака овози пишак динатеҷи пишак дорум ай ростӣ я пишаки девонак дорум ясминаҷони беҳрӯз салом ва алейкум ба салом хуш омадӣ апаҷони ман сози хубе алҳамдулилло соз худо ба шукр шумо соз ҳасте хуб ҳасте апаҷони ман диля хандидаи баҳодур пишак дорум бешухӣ рост мегӣ ясмина хуш омадед чӣ ба мегӯ пишак акай беҳрӯз этавӣ или ясминаҷон шумоми рецепт мега я пишак дорум овози пишак чива ягон чӣ шид овози пишакак дорум нами бовар гиҷоида мешинӣ меравад абарат мешина
شهنازه جان یاسمین جانم یاسمینه بهروز میگه شهنازه جان یاسمینم یاسمینه جانم یاسمینه جان بهروز یک خبر گیر کانال مرا یا تجیکی میگه کار دایم گلم یاسمینه بهروز میگه یاسمینه بهروز فقط سیلکم میموند تمام شهرتوز میگه جهان نیگر السلام علیکم جهان نیگر و علیکم با سلام دودر جان خوش آمدی من در اومدم نمیتونم کانال کامنت مونین انشالله میشم یاسمینه بهروز میگه من در اومدن نمیتونم کانال کامنت مونین انشالله میشم جهان نیگر کلوچ دادم دودر جان اکای بادر آوازی چی بود چون مامی گوشش سیخ کردگه آواز همه چی را میفهمه چی بود نمیدونم سوزن خوبین یاسمینه جان نمیتوبین ریسپت میگه جهان نیگر کلوچ دادم خلیگم بهروز خوش آمدی دودر جان دیلاتجه دیگه آواز چی بود گفته دیلاتجه شو سیلکمون میشم جهان نیگر میگم افیر بود شید خودت گوش کن میفهمی آواز پیشک راست میگه دیدی پیشک 22 لایک میرم یک افیر کنم خلیگم بهروز میگه رحمت برای لایک دادر جان مینت دارم بهروز شکر خدا جان سازم جانم کار کنم خونه میرم جانم یوتیوب اوقا نمیدرم جانم یاسمینه جان بهروز میگه مرا ناوشنیک بتین ای خودم ویران شید شهرتوز میگه مد افیر چسبید مهری مادر افیر چسبیدگه دیله گفتی کو آوازی پیشه بود گفتی که آوازی پیشک بود پیشک تا غم نباشه همه تاج دو خلیگان بهروز میگه افیر دارم همه تاج دو که افیر میکنی سبجا بدای آوم بیار پیشک تقتید بگی و خونه برکی دیونم کرد آوم بیار بچه جان بگی برشیدم خدا زده هم خونه برکتی اگه بیو گپا میفهمم ساز شد مهری مادر دیله ترم شنویدی آوازه واه ای حال مامی اینه که باور که قطعی هم آواز ازی سلام علیکم ما پشت سازین خوبین انشالله توازین حقیقت میگه و علیکم با سلام الحمدلله ساز خدا با شکر شما خوب هستی سلامتی خوب هستی توازنی حقیقت خوش آمدی دودر جان کلی بگه بری بالا کمیشن یا نه رویم از همین جا دوستان جهان اکا جان کامنت مونین سیلکا نمی دروید تیلم یاسمینه جان بهروز میگه توازن حقیقت 25 لایک زنده باشی دودر جان رحمت برای دستگیرید کامنت مونین همه دم میشه ای بهادر دروازی دهنوازی چو تبریکم نمیکنی امروز ایراستی حقیقتا چی شدم تمام به پیشک خپیده ایستاده ای کامنت مونین همه دم میشم انشالله اینه دیدین اپش کم نشیدین هزار دیدین ها همورا میگم که اینه دروازه خشام دهنوازم میگم چو تبریکم نمیکنی حالا که هایم امروز او قدچی نیست تو پگه سهر دباوری نیست که بینم پگه سهر اگر بینم هزارم نچید ایراستی هزارم نه که ده چی تворческий студия 1021 آدم میگه نمیدونم کدامش راست میگه راستی گپ نمیدونم کامنت مونین همه میشم انشالله یاسمینه جان بهروز میگه اینه دیدین اپش کم نشیدین هزار دیدین بله دیدم من نویا چی را فهمیدم درباره یوتیوب شهرتوز میگه چی را فهمیدی مادر السلام علیکم مادر تیجه و علیکم با سلام خواهر جان خوش آمده بری بالا بگذار صبر
ассалому алайкум. Ва алайкум ва салом. Сабр хоҳарҷони азиз, хуш омадӣ. И меҳмони якум боре дар эфири ман, меҳмони навай. Хуш омадӣ хоҳарҷони апаш. Ина силкарамон ҳамиҷа кадоме агар дастгирӣ боша марҳамат дастгирӣ кунантон. ман табрик накме. То фақат овози пишака гӯш куме. 26 лайк модар теҷе зинда боши хоҳарҷон. хуш омадӣ абордига. биё ки муҷад монаш апашка эълон кун модам шаван мубориз накун. кӯи наи мубориз силка монда кӯя дастгирӣ кинен. баҳодур мубориз дабиша овози пишака моня тарафи ин бачада чикӯ дастгирӣ куку. сабр я хабар гир силкамон мешам ҷаҳон нигар мега. агар табрик кунам бо саҳарӣ мехезӣ нестан. Не тхабку хаб меҳри модар мега. дар видео номи канала нависен дигар. дар видео номи канала нависен. чӣ хел ки шартуз нафаҳмидам. например дами эфир мегӯ номи канала нависен. сабр созен хубен меҳри модар мегам. мубориз ма шумода ҳастам шавен ҷаҳон нигар мега. мубориз додарҷон ина ҷаҳон нигар мега. шумо шавен мадама шумода ҳастам. ай маршрутка фуром ҳами одамай нафас гирифтан намешавад. сабр мега. сабр хоҳарҷон дар кадом тарафен шумо? подписаться на канал, бисти лайк. очаҷон зинда боши бачаҷони оча. миннатдорум ки бачаҷон барои чӣ шаҳри туз меҳри модар мега. меҳри модар як хабар гир силкамон мешавам ҷаҳон нигар мега. шумо як чикне ман болор силкоро удалит кунам ки нак ғирғирт дилнозҷон бачаам мара ко мара кадом мега ҳами рост боша канали нави ман. худо шаҳри дуз ҷаҳон нигар 822 обуна шидум мега. мара кадом мега ҳами рост мегуфта боша. 27 лайк. зинда боши бачаҷон. шаҳртуз чӣ хел номи канал диля мега. меҳри модар раҳмат ҷаҳон нигар мега. шаҳртуз та силка монен. шаҳртуза силка монен мега. ҳо рост ай ту кадуи хитоя ҳозир мефаҳмонам. мара кадом мега рост мега. номи дуру дурозе монда ки дастархони зебо. салом ба ҳама. ва алайкум ассалом.
аз бари боло бигзар зебо хоҳарҷони апаш силка бумон акай братан мега мара каду мега ку буфаҳмон каду баҳодур мега меҳри модар шудам каду мега ва алайкум салом дастархони зебо созен хубе меҳри модар мега чӣ ҳол дорин апаҷон алҳамдулилло ҳоли мо ҳама тарафа хуб аст чӣ хеле худакат сози фарзандако созан саломатиёт хубай хоҳараки апаш мара каду шав силкамон мешам ҷаҳон нигар мега ку апашка силкаи чор никода парто гирем ҳозина бачаҷон 1 минут бист силкара мепартом раҳмат шаҳри туз меҳри модар мега ключ додамуд хоҳараки апаш касе силка мондай шидум у меня ребёнок плачет поэтому не могла писать ничего страшного Ясмина ничего страшного лучше чем эфир на ребёнку смотри. Как ваши дела, Ападжан? Алхамдулилlah, у нас все хорошо, у нас все отлично. Как у вас, как ребенок? Сколько ей лет? Девочка или мальчик, если не секрет? Ставь лайк, дастархон зебо зинда боши, дастархон шиду мега. Мара каду мега. Маҳоз як силка чорни кота. ина додарҷон силка чор никота партуфтум ина бигирен кадмеда дар кор боша марҳамат чор никота белли котай пожалуйста диля я хабар гир ҷаҳонгир ман мара каду меган раҳмат миннатдорум дастархони зебо як каду ко буфаҳм тезтар баҳодур мега дидам чор никот эфир надора ирӯз бо чӣ хел надора соати 8 чанд ҳар рӯз эфир мекуна ӯ рӯзона намекуна ки мубориз додарҷон дастархони зебо як хабар гир ҷаҳоннигар мега ҷаҳон шудам бо зангула шудам шавед дастархони зебо мега бе ман бечора бачамона чӣ надодам сафар салом алейкум здравствуй ва алейкум ассалом и здрасте добро пожаловать сафар братан ай хоки ватан ай бари боло бигзар подписаться на канал Абдулмедия салом ҳамага ва алейкум ассалом Абдулмедия ай бари боло чо кадин диля мега кира мега чо кадин очаҷон ма омадам зинда боши бачаҷони очаш ай бари боло хуш омадӣ ҳама каса азизони дилам хуш омадин касе мешав камент мона мешавам ва сообществада мемонам дастархони зебо мега зинда боши хоҳарҷон ина мега касе шава ма сообществада мемонам мушагармада бишава дастархони зебо ма шумода давно ҳастам апаҷон ҷаҳоннигар мега 27 лайк зинда боши Абдулла медиа ключу додам ба фикрам ки ключу додам додарҷон ошиқи аллоҳ силка ошиқи аллоҳ ки як бор сухан ка
28 лайк ай Турсия 28 лайк ай Турсияи вайрона зинда боши 28 лайкат братан ай хоки ватан қабул шид масша чиланчи хуш омадид додарҷон дар гиҷои сози саломатиёт хуба дастархон силка ошиқи аллоҳ мегад силка янаки силкатам мон мегад раҳмат абдулла медия масша қирбои сафар мега масша чиланчи хуш омадид додарҷон очаҷон як бин чира бинум оз як минут амира бухонам иншолло медорам мебинам мастер холматов бо ключи мара гирифти апашка ака дина дастгирӣ кади тамом кор бучи ку меган харайло гузашт ку додарҷон зинда боши ина ҳама вақт калучи калити болиқавуд ҳамаш дар дасти худ додарҷон айбари боло бигзар ку бугу бумона хо чира бумона сафар тв ку бу сухан ку ошиқи алло киш ба худо калитит бутум ё не меҳри модар шидам ошиқи алло мегам салом обуна шавен ака мой 5 канал ҳаст 5 канал ҳаст комментария бинавис ақаллан салом обуна шав ака ма 5 канал ҳаст комментария бинавис ақаллан ман бирам бихӯрам гӯшна шиам навай корумам майли додарҷон раҳмат барои дастгирид иштиёи таом худада додарҷон агар ховуд набурд шикам сер шид марҳамат биё эфир 1-2 соати дигар давом мекунад иншаллоҳ ошиқи алло раҳмат шаҳртуз меҳри модар мега меҳри ошиқи шаҳри туз аян зинда боши додарҷони апаш як булқа дар кора аяпа қити як мех чӣ мегӯ чия чӣ байхел кадасе дар статирка бо вақт шава шиб бо бидроме гап нест дурмадаам биги додарҷон зинда боши абдулло шудам бо ҷинҷироқ шав ҷаҳоннигар мега ҷаҳоннигар мошалло зинда боши не ки дастгирӣ кади мошалло суханам наменависи фақат дар пайи дастгирӣ кадан яхши мисиз сафар тв во кира гуфти яхши мисиз ҳамаси қандайсиз си лайк мафтуна питер зинда боши хоҳарҷон лайкат қабул айбари боло сообществора сафар тв сообществора воли сообщество агиҷо таван муборакбодӣ кӯда инҷа бинавис ки ҳама одамо бибинанд ки ту муборакбодӣ кадай бас сообщество иншолло айноми мо не ки оли ҳуи шидагӣ нест оли ман 9000 оли то сара бо худо почок ки медонад чӣ мешавам ошиқи алло шав силкамон мешам ҷаҳоннигар мега сафар як хабар гир силкамон мешам ҷаҳоннигар мега умам сафар тв зинда бош умам канал 43 обуна шудам шумо ҳам канали манро хабар гиред меҳри модар мега канал 43 кия ки меҳри модар 645 меҳри модар шидам подписаться на канал ира мегӯ ма дарси бачама тайёр мекунам апаҷон нағз монед гап нест диляҷон зинда боши раҳмат барои иштирокат миннатдорам хоҳараки апаш эфири беҳрӯз рафтам як сари қадам гап нест ранги ма будай эфира гирон мекунам худ меравам идгардак эфирои дигар кас шаҳри ту сити меҳри модар силка мега ҷаҳоннигар подписия шав силкамон мешам ҷаҳоннигар мега кира гуфтаи ҳузбекума бинам кира гуфти ту канала гуфтагия ки ҷаҳоннигар канала гуфта ки шав силкамон мешам шумода ҷаҳон шав каменмон фақат нагриз бад шаҳр сафар тв мега не идо дарак намегирза айдинай
ҳама одаморо дастгирӣ карди ки сафар чиланчӣ ҳеҷ кас дӯст нашид. Ман рафтам Мастер Холматов чӣ ба ё ба фикрам ҳама худа да ҳастанд додарҷон. Ё ҳама одамои ҳамон кӯҳнаанд, ягон навичок надаромада ки шуморо гуфтум хай бигум дилра ҷамъ кирд 10 соат бо навбати ман мегара плейст мондан. Эфирҳои чира ҳаматона Сафар ТВ дар куҷои апа наметова. Дар куҷои апа наметова. Кира мегӯй Сафар ТВ? Шартуз шудем то охира бестен нагрӯзен додарак дастархони зебо мега. Зебо ТВ 31 лайк. Салом алейкум ба ҳама каса. Зебо ТВ ва алейкум ба салом. Хоҳарҷони қандам зинда бошӣ. Саломат қабул лайктам қабул айбари боло бигзар. Поздравляю с днём тысячи апаз раҳмат. Ана и гапи дигар ана ки ту сабшестара ҳалол кади додарҷон неки оли кушодагӣ нест. Якум очират айхидат диюм ба ай баҳодур. Диля овози чӣ буд ту шинавиди боз ҳаршид. Биё ҳам пишака биё пишака я сураташ бигирим ба ами кира роиш кунем. Ман дар роҳам апаш гаптона нафам. Амира биги бардафка ба худо пешам. Биги барш майли буд дафшка дарша пуш. Апаят минка созен хубен ҷаҳоннигар. Алҳамдулиллоҳ на алҳамдулиллоҳ созем худо ба шукр. Худат сози нағзи дарша пуш. Мешава соз сафар шумо созен хубен меҳри модар мега Абдулла медиа шавен мега блогер салом алейкум ва алейкум ба салом блогер хуш омадӣ. Ма то охира ҳастам апа Шартуз мега ва алейкум салом баҳодур мега дӯсто дӯст шавед. Дарям пушаму дараки бо меброя. Ассалом пушаш бачаҷон. Дурай ватан ассалому алейкум ва алейкум ассалом. Хоҳарҷон хуш омадӣ зинда бошӣ. Биё айбари боло шуморо мегум Сафар ТВ. ӯ рӯз ба чил канал дидам ҳамаш нест шуд. ӯ рӯз ба чил канал шидем ҳамаш нест шуд. Шаҳритуз дастархони зебо мега Шаҳритуз бегӯи меҳмонӣ биёен. Бегӯи Мафтуна Питер мега шумо гуфтен барои чӣ номи канала дар видео нанависем гуфтен ҳа. Шаҳритуз мега заходите ко мне тоже я таджичка просто напишу с ошибками поэтому русский пишу. Ина Ясмина чӣ монда силка монда баҳодур ку будуроен Шаҳритуз додарҷон сафар ина яни Ясминара будуроен дастгирӣ кина оилаи тоҷик дар мони оймай оилаи тоҷик дар Питер 32 лайк зинда бошӣ хоҳарҷон айбари боло бигзар хуш омадӣ. Ключ додам чанд таи дига ҳуй мешава апаҷон рости гап намедонам ба худо мумкин ҳуй шава ҳами шав ё ки паго шавда агар одамо нагрезанд ҳуй мешава. Апа шумо куҷо даен ма олмон даем хоҳарҷон германияда ҳа мон беста пишака мон беста қирқӣ кадам гира ба худо инагда меода пеши поҳакон мешина поам гарм мешавад. бози бо бурдам маҳкамаш кидан дар ӯ хона дарша ҳуй кина медавом я инами духтар майдакин пишак пишак гуфт овардам ҳози омӯхтан нест бовар ки дер намон мекунам. Апа вай чил канал автоматически админит мешавад бовар надошта бошем ҳози эфир мекунам нишон метам. Шаҳритуз мега ключу додам ку Ясмина 12 одам шудум 12ҳум одам шудум. Сафар ТВ мега оилаи тоҷик дар Питер ключ диен додамтон хоҳарҷон песнида гап нест. Ясмина жду Сафар ТВ мега дӯстон салом алейкум ва алейкум ба салом додарҷон хуш омадӣ. намедонам хела зиқ шудам пас аз ним соат ҳамаш рафт. Шаҳритуз дастархони зебо мега сафар ука раҳмат хитонда мега Ясмина мега апа Мафтуна куҷо меҳмонӣ меравем апаҷон. Шаҳритуз мега чӣ мегӯй бачаҷон
апаҷон ма созе нағзем саломатиятон созе апаи гулам папа блогер алҳамдулилло созем худо ба шукр папуля папа блогер худо хеле додарҷони апаш соз саломатиё хуб кору боракот созам раҳмат апаҷон сипосгузорам аз шумо мошалло ясминаҷони апа зинда бошӣ барои суханои беҳтаринат мошалло инам метонистай гап зада зинда бошӣ хоҳарҷон ман хурсанд шудам ба ин ҳарфои суханои найсундагит хоҳарҷони апаш ки мешавам мешам оилаи тоҷик дар питер мега оилаи тоҷик дар питер шав стока мон мешавам шартуз каналта мефурӯшӣ кал дӯстон тв мега кай эфир мекунен апа то соати дура да эфир мешавам кира мегӯ шартуз додарҷон бачаҷон оилаи тоҷик дар питер шудам ба ҷинҷироқ шав ҷаҳоннигар мега 689 шудам сафар ясмина мега оилаи тоҷик 51 одам сафар тв мега ман мефурӯшам гуфтам дилам намешава шартуз мега ман эфир мекунам зиёдулло мафтуна питер мега оилаи тоҷик жду сафар тв мега силка ройкун оилаи тоҷик дар питер мега не беспокойтесь знакомиться я замужем Земфира 74 добрый вечер Земфираҷон добрый вечер и тебе добрый здравствуй спасибо что к нам зашли добро пожаловать как ты как здоровье вот вам ключ. Если хотите, ссылка поставите, вот ребята будут дружить с вами. Земфира Ясмина, рахмати дуст до конца с тобой. Окей, Сафар ТВ говорит. Оилаи тоҷик дар питер жду ҷаҳоннигар мега 824 ҷаҳоннигар оилаи тоҷик дар питер мега гап нест апа эфир кунам ма одамои ютуб ку гап нест апа эфир кунен мо одамои ютуб ку шартуз мега 688 сафар оилаи тоҷик дар питер мега шартуз имрӯз ман мефрӯхтагӣ будам короче айма як жалоб дора жалобаш уд шава сразу мефрӯшам дӯстон тв мега сартиам як дастгирӣ биёин дӯстон мафтуна питер мега бале хоҳарҷон иншолло ки дастгирӣ аймо ҳичи нест хоҳарҷон як лайка як салом алейка наход ки мо наравем эфири шумо хоҳарҷони апаш ҳама вақт кадоме эфир мекунам иншолло ки дар эфиротон ҳастем папа блогер шудам с колокольчиком жду сафар тв мега папа блогер жду сафар тв иншолло папа блогер инсони беҳтарина мешавад апай мафтуна питер я силка монед дӯстон тв мега тиловати қуръон ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ассалом ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату хуш омадед тиловати қуръон айбари боло гузар додараки апаш зинда бошӣ мафтуна питер ҳозир зинда бошӣ гап нест меравем хоҳарҷон мерем дастгирит мекунем папа блогер ма шумода давно ҳастам як хабар гир ҷаҳоннигар мега у меня муж говорит, если у тебя 100 подписчиков будет, я тебе разрешаю видео снимать и себе не покажи. Ясмина говорит. Машалло, бехтарин. Ясмина джон хоҳараки азизу меҳрубонам. Фаҳмо кал шартуз мега апа гӯянд канали мада обуна шаванд сабр. Силка тамон хоҳарҷон иншолло мегум тони шартуз додарҷон ина сабр да. Ба фикрам шиде ё нешиде я дастгирӣ ки хоҳарҷон додар бачаҷон агар ки хоҳишат боша биё як дастгирӣ ки ҳамин хоҳараки мора имрӯз якум бора дар эфири мо меҳмона тиловати қуръон ключ дайте сестра конечно я уже ключ дала уже у вас есть ключ 689 сафар папа блогер мега салом алейкум ба ҳама некдило мега ва алейкум ба салом хоҳараки апаш сози нағзи айбари боло бигзар серьёзно ясмин сафар тв мега бишем мешавам дӯстон ҷаҳоннигар мега нормально Земфира нормально мега поэтому поэтому дасти мара гирен апаҷон хурсанд мекунам гап нест ясминаҷон зинда бошӣ ясмина если у тебя время есть заходи у меня в канал на первый видео коммент поставь я еще с другой канал тоже буду дружить с тобой
Но обязательно напиши коммент, хорошо, Ясмина? Кто, кто-то, где кто-то есть, конечно, есть Тилавати Кур'он, я уже ключ отдала тебе. Ҳама каса хуш Бо мегӯ ту чӣ? ҳардушак хе подписёги зала мемонам. Ҳама каса хуш омадед дӯстон. Шаҳрдӯст мега Индира как ты? Папа блогер мега папа блогер Раҳмат до конца дружимся. Сафар ТВ мега где админ? Я здесь. Тиловати Кур'он. Далеко от города. Всем привет, всем привет. Добро пожаловать. Тебе тоже привет. Заходи к нам в гости. Очень рада будем. Привет, Шамсиёр Индира. Индира мега Раҳмат апаҷон Мафтуна Питер мега учаҷон ключи ҳамара гирем. Чӣ ба омада беҳтарин ош дар кори Сафар ТВ мега привет папа блогер Самираҷон дер кади чӣ ба хеле ахир қатӣ қаҳрӣ мекунам. Салом алмасти. Ва алайкум ва салом хоҳарҷон хуш омадӣ. Сози саломатиё хубе фарзандако зиндагиё кору бору ҳечи сабук шиди ай кору бор хуш омадӣ хоҳарҷони апа. Ҷаҳон нигар обуна шидам камен мондум ака папа блогер мега у вас не уважает гость. Да, правильно. Тиловати Кур'он как не уважаю, я же давно с тобой поздоровался, даже ключ дала. Зачем такие слова? У тебя же смотри, какое хорошее имя тут написано, хороший канал. Зачем такие лишние слова говорить? Созен дӯстони ман Самира. Алҳамдулилла ҳама каса созан дӯстонат. Ва алайкум салом Калмасти Шаҳрдӯст мега я тут, наверное, меҳмон. Конечно, меҳмон. Мы уважаем гость. Киҷо мерабу? Тиловати Кур'он мы уважаем гостей. Не надо лишних слов. Зачем такие слова? Индира, заходи в эфир. Папа блогер мега Земфира, вы тоже зайдите гости. Сафар мега окей, Индира. Папа блогер Раҳмат гап нест. Мешам ҷаҳоннигар мега апаҷон Самира хуш омадед. Апаҷон Шаҳритӯз мега жду вас Земфира. Гардохӯри Сафар ТВ мега пишите вы тоже админ Тиловати Кур'он. Что написать Тиловати Кур'он? Скажи, я напишу. Извиняюсь, Тиловати Кур'он, чтобы, если я вас обидела, извините, пожалуйста. 250 апай Мафтуна, папа блогер мега апаҷон Мафтуна. Ин канали шумома. Шаҳрдӯст мега Тиловати Кур'он шав силкамон мешам ҷаҳоннигар мега спасибо папа блогер Мафтуна мега сабр иншалла обуна шидамтон папа блогер мега хорошо апаҷон спасибо Ясмина мега ошхонаи хоҳарон жду вас Сафар мега нафаҳмидам Зиёдулло Мафтуна Питер мега ҷаҳоннигар касе гурехт мега ки гурехтае ки додарҷон с колокольчика шудам шавед шумодам шумо ҳам Сафар ТВ кида шиди Ясмина меҳмон шавед дастархони зебо мега агар канали шумо бошад подписия кунам апаҷон Мафтуна Шаҳритӯз ТВ мега Раҳмат силка монен сабр мега сабр ку як дастгирӣ кинем хоҳаракаи меҳмона якум бор ку дастгирӣ кин алмастӣ омад Сафар ТВ мега Сафар ТВ ошхона нашуд ми Мафтуна Питер мега мама Ливия ассалому алайкум. Ва алайкум ва салом хоҳарҷон. Сози саломатиёт хубай айбари боло бигзар. Ҷаҳоннигар обуна шудам. Сабр мега ошхона шудам Сафар ТВ мега ошхона канали ман Зиёдулло Мафтуна мега 202 дастархони зебо жду вас. Оилаи тоҷик дар
Питер Олмон мегумози папа блогер обуна шудам сабр мега касе мешава комент монам ман сабшиста мемонам каналша дастархони зебо меганам мега касе дастгир нада баша сабшиста мекунам тиловати қурон чизе навист ки удалит кард зебо тоже зашла к вам ясмина мега зебо тоже я в гостях уже мафтуна баишам шавагани сафар мега барвақт тар намеген подписаться кунам апаҷон шаҳртуз мега ясмина обуна шудам интизорам сабр мега оилаи тоҷик шудам бо зангулаш дастархони зебо мега дастархони зебо жду оилаи тоҷик дар питер мега ключ апаҷон додамат хоҳараки апаш аввал ҳами одами дуром метам агар дер карда бошам бахшиш хоҳараки апаш ошхона да сафар тв мега дастархони зебо раҳмат оилаи тоҷик дар питер мега силка рамонен камен мемонам шуморам баъд бишен апаҷон шаҳртуз мега рости қати кӯдако аёдам мебурод мафтуна питер мега хуш боше дугонаи азиз самира мега шумоам хуш омади хоҳараки апаш силкамонен апаҷон шаҳртуз мега шукр апаҷон созен хубен мамали алҳамдулилла мо ҳамагони созен хубем худо бошагар боз як бор дига хуш омади хоҳараки апаш тиловати 168 подписался на твой канал Земфира говорит ваҳдат диловой ассалому алайкум ассалому ваҳдат дударҷон хуш омадӣ ном там ба худат мезебида калмастӣ куҷо шудӣ на бо дромадем ку шаҳртуз мега спокойной ночи всем тиловати курбон куда ты извини если я вас не уважал извини пожалуйста я просто не успею извини меня вы тоже меня поймите нашидҳои исломӣ ассалому алайкум ассалом дударҷон хуш омадӣ айбари боло 851 мамалаев жду вас оилаи питер оилаи тоҷик дар питер нашидҳои исломӣ салом ва алайкум ассалом хуш омадӣ дударҷони апаш ҳамо ключа парту додаму дударҷон айбари боло бигзар калита ҳаматона додагиам апаҷони мафтуна силкамони шаҳртуз мега ошхонаи хоҳарон шудам сафар тв мега дунёи исломӣ ассалому алайкум ва алайкум ассалом дударҷон хуш омадӣ сабр где ваша силка ясмина мега апаҷон ҳамаш нахонен монда мешинохи сабр мега небояд бихонам ба меган нахонди тиловат до свидания раҳмат за подписка на админи отдельно раҳмат за ключ тиловати курон поставь ссылку я тоже буду у тебя в гостях ничего страшного извини пожалуйста еще раз если я вас не уважал извини 36 лайк гир нашидҳои исломӣ 649 меҳри модар жду вас оилаи тоҷик дар питер мега ключ апа додамут хоҳарҷон ба фикрам не надодамут бахшиш хоҳараки апаш очаҷон мара ки ғам метаса шаҳртуз мега ягон кас ғам надода мама лайф жду оилаи тоҷик дар питер мега дунёи исломӣ ключ ҳастай бале додаҷон ключ ҳаст бе ключ намемонам то иншалло меҳри модар жду оилаи тоҷик дар питер мега жду админу у себя канал подписывай хорошо обязательно я сейчас все почитаю обязательно но только ссылку не удаляй я сейчас зайду к вам в гости хорошо тиловат курон кубинем ки дастгирӣ мекунад дастгириш кунем ваҳдат диловой мега мама лайф жду оилаи тоҷик дар питер мега питер 502 обуна шуда меҳри модар мега баъд баҳду гарени ба худо гарене мехондаи китоба нашидҳои исломӣ мега кира мегӯ додарҷон зинда бош агар мара бигӯ сози апайма алҳамдулилло созам худо баш агар худакат сози саломатиёт хубай хуш омади ваҳдат диловой додараки апаш чанд қабут наметромади эфиро сози охи саломатиёт хубай дастгирӣ кунем дӯстон ман расул латипов ҳастам мошаалло дунёи исломӣ зинда боши додарҷон бахшиш ки нашинохтамуд кане биён як дастгирӣ кунем ҳамаи дунёи исломӣ ик расул латипов буда ирам бисёр одаморо дастгирӣ мекунад бидурен силка тамон додарҷон иншолло ки дастгирӣ мешава сабр хоҳарҷон ина дунёи исломӣ да марҳамат меҳри модар оилаи тоҷик дар питер марҳамат инави дунёи исломӣ да чӣ кунем меҳмон шавен ҳама каса дастгиритон мекунам мама лайф жду оилаи тоҷик дар питер мега гулия шарипов 37 лайк салом ва алайкум ассалом хоҳарҷони қанду асалам хуш омадӣ
айбари боло дарди ошиқбача салом ва алайкум ва салом хуш омадӣ ошиқбача айбари боло бигзар сози саломатиёт хубай алҳамдулиллоҳ айбари боло бигзари ҳама каса хуш омадин ключ админ апаҷон додимад ключ айбари боло апаҷони ма шидам камен мондам шаҳртуз мега 472 нашидҳои исломӣ ждувас оилаи тоҷик дар питер мега апай гулля шарипова салому алайкум ман расул латипов ҳастам обуна шавен дунёи исломӣ мега яъне ки дунёи исломӣ расул латипова бисёр одаморо дастгирӣ мекунад марҳамат бидорен дар дунёи исломӣ дастгириш кунед инсонам шуморо апа илтимос гӯ дар канали ма обуна шаванд илтимос апаҷон нашидҳои исломӣ мега нашидҳои исломӣ додараки апаш ман иншолло медорам инам мешавам агар силкаи нашидҳои исломӣ ман барвақт шумода ҳастам ина диде охе ман шумода барвақт ҳастам ман ҳамада шидагим салом алайкум салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату сози апаи банди ҷигарам ва алайкум ба салом ва раҳматуллоҳи ва баракату алҳамдулиллоҳ созем додараки бахти ҷигарам умарҷон хуш омадӣ айбари боло бигзар сози саломатиёт хубай сабр вы очень красивая девушка я видела на ваш главный ясмина мега ки очень красивая сабр таърифат карда ва алайкум салом расул додарҷон албатта мешавам дастгирӣ кунед марҳамат расул латифова дастгирӣ кунед нашидҳои исломиро дастгирӣ кунед нашидҳо додарҷон ман шумода барвақт шидагиам додараки апаш биён ҳама каса дастгирӣ мекунем ами инсонҳоро иноам дастгирӣ мекунанд иншолло аз тарафи худшон сабр вы очень красивая девушка видела ва алайкум салом расул додарҷон ира хондам нашидҳои исломӣ жду оилаи тоҷик дар питер мегайна додарҷон шидаетон баъд мадам коммент лайк монен апаҷони мафтуна шаҳртуз мега бале якдигарро дастгирӣ кунед беҳтарину хубтарин мешаванд худованд доимо соз бошед апай гулиҷон шукронаи алло созманд меҳри модар мега оилаи тоҷик дар питер шудам обуна мамалиф мега мама лайф срочно дароин бомба бидай кафондиян канали фаррух блогер дароин бинен киҷора кафондиян ко як мубориза каналша фарруха дея бидороин дастгирӣ кунен расул латипов марҳамат ина силкҳои мондагирам шуморам бидороин дастгирӣ кунен нашидҳои исломӣ шумоам бидороин ина иншолло ки ай тараф инам иҷа бисёр одамое ҳаст ки каналашон 3-4 дастгиритон мекунанд каналҳои оригинал салафанпеч қатӣ дастгиритон мекунанд раҳмат оилаи тоҷик дар питер мега саломат бошӣ меҳри модар гулля шарипова мега шаҳри туз бародар ман расул латипов ҳастам обуна шавен дар ин каналам мега нашидҳои исломӣ жду оилаи тоҷик дар питер мега нашидҳои исломӣ додарҷон ҳамиҷа ҳасти кани бидро дастгирит кунанд меша раҳмат апаҷон зинда бошӣ додарак айбари боло бигзар умар шукр интернети тоҷикистон бениҳоят суст кор мекунад ваҳдат дилавой мега зинда бошӣ ҳамин саломат бошӣ додарҷон ҳамоқаш барои моро басаю миннатдорем ки мисол 1 минута 1 дақиқа иштирок мекунӣ аз замин то осмон миннатдорам додарҷони апаш дунёи исломӣ 52 обуна шуда меҳри модар мега апа оста тар бихон хаста мешен умар теҷа мега охи тез чӣ кардестан на хонум намешава баъд қина мешава нашидҳои исломӣ оилаи тоҷик дар питер мега ман шудам ребята пожалуйста дарди ошиқ бача мега ман будроян яъне ки дастгириш кунен дарди ошиқ бачарам дунёи исломӣ расул шудам гулля шарипова мега каналма мегум кафондиян чихи ки кафонда мубориз ку хушрӯ бинавис ба худо талхкаф мунаку апаҷони гулля ташаккур яд набошад бале илтимос силкотон айболо уд кунед ки 300 секундатон мезанам ба хафа мешавед муҳоҷирбача ассалому алайкум ва алайкум басалом додарҷон сози саломатиёт хубай коракот созан айбари боло бигзар оилаи тоҷик 54 с колокольчикам ваҳдат дилавой мега 39 лайки бобиги зинда бошӣ ҳокимҷон саломат бошӣ ҳоким ва алайкум салом хуш омадӣ шаҳртуз мега оилаи тоҷик жду вас ваҳдат дилавой мега 39 лайк умар мега аз тоҷикистон дастгирӣ дорем апаҷон мама лайф
зинда боши, кадомеро дастгирӣ мекунед, дастгиритон мекунад. Худованд то охира қатитон бошанд. Омин. калид теъдодмуд ки ҳокимҷон додарҷон калид да дастат айбари боло майли апаҷон ҳамаша дастгирӣ мекунам. апа шуморам бигӯ марам дастгирӣ кунанд, лекин намегурезум. апа ма медонам додарҷон, тимболи номои каналтон беҳтарина, шумо набояд ки бигурезед. мо иншолло умедворем ки шумо хеле инсонон нестен. марҳамат, нашидҳои исломиро дастгирӣ кунед, бародаро, хоҳарон. иншолло ки ирам аз ҷонибиам дастгирӣ мешавад. шумо хушон мехонанд. апаҷон хаста мекунӣ. хушон мегӯ мехонанд. оилаи тоҷик дар питер шудум, бозангула шуду гап нест. ина ма устоста мехонам. дӯстон силкара удалид кунед. шартуз мега оилаи тоҷик дар питер шуду. шартуз бачаҷон ҳоз 1 минут ман камакак осон кунам хондан. 300 секунда рой мекунам. кадми силкош мондаги мекшен дароен манишки дароен обуна шавен. мемурам дайдо даракам будурен. ами фарух я дастгирӣ кини, чанд канал дора дастгиритон мекунад. нашидҳои исломӣ будуро фарух дабушаку ки расул додарҷон ҳамиҷа ҳасти будуро я дастгирӣ ки иншолло ки ай тарафиам дастгирӣ мешавад. ваҳдат дилавои додарҷон фаруха кубиё дастгирӣ кинен ҳамакаса. иншолло ки мешавад. чанд бор шид медуре дастгирӣ намекунанаш ягон кас. будуре дастгириш кинен ки ҳокимҷон додарҷон куя будуро ами агар набошида фарух я дастгириш ки шукре худо соз раҳмат. саломат боши апа, зинда боши додарҷон. шумо ҳам инчунин саломат бошед. модар сози умар мега 374 ваҳдат дилави обуна шудам. шуморам шавен мамалиф мега апаҷон меҳри модар. ман расул латипов ҳастам. бо ин каналам барвақт шуморо дастгирӣ кардагим. дунёи исломӣ мега меҳри модар мега яъне ки ман барвақт ба ин каналам дастгирӣ кардагим. 375 ваҳдат оилаи тоҷик дар питер мега шартуз саломат боши ҷурам. ҳокимҷон мега оилаи тоҷик дар питер дӯст шудам бишен. кан як ҳама каса будурен ҳамин кира дастгирӣ кинем. бо фаруха будуре куя дастгирӣ кине. оилаи тоҷик шидай да шумо яъне ки дарди ошиқ бача бишен мешам бе шайтонӣ. муҳоҷирбача мега муҳоҷирбача мешава соз. шумо созен хубен. меҳри модар мега ман силкамон ваҳдат дилави мама силкамон мега оилаи тоҷик дар питер шидум жду гуля шарипова мега 621 ошиқбача бо зангулача шидум. муҳоҷирбача мега ай тани шумо ма бефараш шудум. апа умар мега касе мада шид камен мона лайк мона ма ба канали оригиналай. бале фарух мега касе мада шид ма ба 12 канали оригинал мешамш дастгириш мекунам. будурен ҳама каса фаруха дастгирӣ кунед ба 12 канал иншалло дастгирӣ мекунад. ҳамаш оригиналай. шукри худо раҳмат саломат беши меҳри модар. яъне ки фарух мара уша дуромад дастгирӣ кард. миннатдорам аз замин то осмон ба 12 каналаш. иншолло ки шуморам дастгирӣ мекунам. мара чи дарди ошиқбача мара 3000 миллион роӣ кунен. ва гап нест. ошиқбача жду муҳоҷирбача мега майли мама лайф 850 бо зангула. апа ма шидум ваҳдат дилаво мега меҳри модар ҳасти мада. муҳоҷирбача мега очаҷон аз ин пас бе ключ эфир кунен. ҳо насиб боша ин сафар бе ключ эфир мекунам. охир баъд дастгирӣ намешавад. ма форам ки мара майли дастгирӣ накунанд. ҳамин якдигаршона дастгирӣ кананд. ҳамин дастгирӣ ҳамино дастгирии май. хурсанди ҳамино хурсандии май. додар бачаҷон просто мефорам дастгирии ҳамино шава. 932 муҳоҷирбача дарди фарзандако хубанд. хоҳарҷони қанду асалам ширу шакарам ва алейкум бассалом созем алҳамдулилло. худакат сози хуби фарзандако хубанд. айбари боло бигзар. майли паноҳи дӯстон ҳокимҷон додарҷон куҷо меравӣ? илтимос ба як канал мара гӯя ба канал обуна шава басай. ба як канал яъне обуна шава баша. дугонаҳо апоҳо додаро оилаи тоҷик питер жду оилаи тоҷик ку будуро ҳамин нашидҳои исломиро дастгирӣ ки агар нашида бошӣ. нашидҳои исломӣ ина фарух да боша ина дунёи исломӣ да боша. агар нашида бошин дастгирӣ кина. иншолло ки ёам дастгирӣ мекунам. масалан ман ҳами эфиро медромадам
ба худо ҳамин нави канал ма кушодаги ман ждат намекардам ки ай ман фалони шидам бига ман худам шираб мешидам мегуфтам ки бишавин барои ҳамин аввал бишад иншолло бинавис бигӯ ки ман шумо дашидам иншолло медорам мешавантон дунё исломӣ апаҷони тиллогӣ админ ка ман бо ин каналам ҳама инҳоро барвақт дастгирӣ кардагим ҳозир ман додарҷон кан як бор бидонам дар ин канал ман ҳастам ё нестам марам ҳастам додарҷон зинда бошӣ марам дар ин каналат ҳастам додараки апа шабталим сафар тв во офтолиқ додари офтолиқ хуш омадӣ киҷо мера як мебирои медирои муҳоҷирбача ку як хабар гир мара ваҳдат диловой мега ҳокимҷон ҳаминҷа ҳасти ку бидро як хабар биги кира ваҳдат диловой хабар биги меҳри модар шудам шавен мафтуна питер мега биёин дӯстон як насиҳат дар ман ҳамин шаван накунен бишавен мардак бори қонуни қоидави қатъӣ ҳамин як бор гуфтанд бишавен бечоро 10 бор меган шидам нашидам охи мисол ёдам нитом мешавад шиде тамом ҳамон одам бига ки марам ҳозир медорам мешам тамом ҳамон як бор бечоро 10 бор меган ки фалони одам ман шидамат бишав фалони одам ман шидамат бишав хеле накунем ҳамин як бор гуфтанда бишин тамом ҳамҷо шуда сухана маҳкам кунем шавкат эвазов салом 42 лайк апашка зинда бошӣ ва алайкум ба салом хуш омадаи бари боло бигзар апаҷони мафтунаи мара надидем ман шаҳртӯз мегам срочно салом юсуф срочно алейку тиди ё не додарак меша хоҳарак меша абу ҳурайра тв салом алейкум ва алейкум ба салом додарҷон саломат қабул шид сози нағзен ай бари боло бигзарен апа ключ метен бале додарҷон ключ дар дасти худе ку ҳеҷ кас нашид ман рафтам 4 никот кани як бидорен ҳамин фарруха дастгирӣ кунем чанд канали оригинал дора ина мафтуна хоҳарҷон бидро фарруха дастгирӣ ки умар додарҷон додараки апаш бидорен дастгирӣ кунен иншолло дастгиритон мекунад кӯдаки хурдӣ гирья кард рафтам мафтуна питер мерави мафтуна хоҳарҷон ку як дод бизан апа мешаванд умар дод бизан умо дастгирӣ кунен якдигара илтимос дастгирӣ кунен салом ман боз омадам ва алайкум ба салом искандар хуш омадӣ додарҷон ай бари боло бигзар соз саломатиёт хуба меҳри модар шавен мафтуна питер мега меҳри модар хоҳарҷон ҳамиҷа ҳасти ку як бидоро ҳамин ки чанд бор навистон мафтуна мешава соз мешава мо созем рустам абдуллоев зинда бошӣ хоҳарҷон худованд ҳамавақт сарбаланду сарфароз бошӣ як чой мехӯрам миём сразу гап неста ту чой мехӯрӣ не ки ман бечой ина радиои даврои союз бори гап задистам салом алейкум апаи мафтуна сози хуби дунё исломӣ мега фаҳмо апаҷон хуш омадӣ бо эфир очаҷони ма ба эфир очаҷон ма шаҳртӯз мега зинда бошӣ бачаҷон худованд нигаҳбонат бошад сарбаланду сарфароз бошӣ шаҳритӯз бачаҷон 622 дарди ошиқ бачааш дув аст оилаи тоҷик мега мара миллион секунда роӣ кун дарди ошиқ бача мега воҳ бачаи қаҳрит кадай чи хуш омадӣ апаҷон шаҳритӯз мега масша қирбоӣ масша чиланчи дарди ошиқ ку як хабар гир ку ҳастимада ваҳдат диловой мега раҳмат дӯстони азиз мама лайф мега дарди ошиқ бачааш дув аст оилаи тоҷик дар питер мега ау пате шавкат умар мега эфир кадам нав ҳеҷ ка наёмад хай наёянд мо хафа нестем хай то пагара худо нигаҳдору дӯстон ҳамаи мо шуморо валӣ додарҷон ба худо эфирта надидем чи ба эфир када будӣ аёдам биромада ҳушам дар хондани ҳамин одамо бахшиш додарҷон садқаи додаракам бубахшака адам чи дардоша адам тоҷик питер як соат шидагим дарди ошиқ мега ваҳ и силкиҳот дарди ошиқ дар силкиҳот алло ку далид ки ганда овозат хушра ваҳдат диловой кира меги додарҷон кида бишам бо 9 канал оригинал ина валӣ мега оилаи тоҷик шӯхӣ кардам апаш умар мега апа
аз 15 одам 2 обуна шудааст. Ман дар ҳама шидам. Апа ман дурӯғ намегӯм. Апа додарҷон дар додарам садқа ай гуфтаро марам даҳанам дар кард. Инсоно додарако Валӣ додарҷон ина Валида буша иншолло ба чанд канал дастгирид мекунад. Да Валӣ ҳастӣ нашидҳои исломӣ будуря дастгирӣ ки иншолло ки дастгирид мекунад. Чӣ ба намекунад? Ҳама ино инсонои беҳтаринанд. Ҳамаш дастгирид мекунанд. Умар салом упате Шавкат Эвазов мега Эвазуф хабар гир сафар мега 853 мама лайф шидум буша апа мега Абу Ҳурайра мега Эвазов колокольчика колокончика шудам жду сафар тв мега апа оилаи тоҷик дар Питер бо Зангула шидам. Оилаи тоҷик дар Питер 56 жду Умар мега силкаи бисёр намонем ки эфир шох мешавад. Ози ма беста ай боло дига намехонумтон. Инам ка гуфтумтон ай боло ҳамата кадми мондаги ма гуфтумтон накади удалид. Худтон хондам гирам аз силкоро удалид мекунам.
шум рафтай силка удалид кинре товба кардам худо нахоқа силкотуна удалид накунӣ субҳаналлоҳ пагоҳ насиб мекунам умарҷон ҳама каса хуш омадене таҷик индия силка инсте мондан таҷик индия воҳ и таҷик индия омада таҷик индия додарҷон хуш омадӣ пагоҳ насиб мекунам шаҳноз 145 шидум 25 лайк умар мега апашка ман удалид кардостам не шуморо намегум додарҷон одаме аст ки да як мондагиш 15 чӣ мондагия ма ба худо ма лубои ҳамин эфир меравам ҳамин як бор мондам удалид мекунам боло камакак боло рафт бо дим айта мондан мегирам одам ҳамин хай ман намедонам ҳар одам ҳар хела бо шаҳноз ва раҳмат мега шаҳноза инстдори умар мега искандар бишин бародар абуҳурайра мега ку гап занем калмастиҳо шартуз мега 14 одам буд то силкоро удалид кардам ҳама бирафта беовоз кардам хай ҳамишдам шукр додароб ами силкотуна марҳамат ай боло уткина ай поён тез тез мондан бигире ҳичи ҷои чиш нестай ина як шодлик ассалому алайкум ва алайкум ассалом шодлик хушгил афзуз суз узбекми таҷикми эфир акай беҳрӯз шаҳноза мега рецепт шаҳноза ма обуна шудам шуморам шавен мама лайф мега шартуз ҳамин мана 600 кунед подписчикома додарҷон илтимос озодахон иншолло агар сабшестам ҳуй шава фақат сабшестат мекунам ки 600 миллион шавӣ 580 озодахон сози саломатиёт хубе бахшиш ки ман надидамат хоҳараки азиз 581 озодахон шудам шумо ҳам шавед абуҳурайра мега ком беҳрӯз умар мега лола малинова закат салом ба ҳама 45 зинда боши ва алайкум асалом хоҳарҷони қанду асалом хуш омадӣ хоҳарҷон саломат қабул лайктонам қабул шуда айбари боло гузаре хоҳарҷон 582 озодахон шудам папа блогер мега мама 856 шудам рецепт шаҳнозки мега программист 50 канал қатъи мешам сразу бишед программист зинда боши чӣ хеле созӣ додарҷон саломатиёт хуба айбари боло бигзар беҳрӯзҷони ясминҷон шаҳноза мега маълима дарсо чӣ хеле умар мега кира мега умар додарҷони апаш 600 кунам шартуз мега шартуз зинда боши бачаҷон ҳам иҷай амрай очадвари ҳамуҷада 550 абуҳурайра шудам озодахон мега меҳри модар 656 ма шудам бишамада ваҳдат диловой мега салом алейкум маъруф рецепт шаҳнозки мега алейкум салом хуш омадед мама лайф мега пашка сабшеса мондам эфира
Шавкат зинда боши, худованд нигоҳбон боша, ҳамавақт сарбаланду сарфароз боши додарҷон. Шавкат миннатдорам барои дастгирит. Фаҳмо Шаҳнозаҷон Умар мега Ваҳдат раҳмат меҳри модар мега агар каналотон ки шавен хуб мешуд. Шаҳритӯз Озодахон мега апай Шаҳноза сози. Ваҳдат Диловой мега ва алейкум салом холаҷон меҳри модар мега. Кия холаҷонат меҳри модар? Админка, как вы? Спасибо. У нас все хорошо, отлично. А как вы? Как здоровье? Женщина или мужчина? Я не поняла. Салом алейкум Ваҳдат. Рецепт Шаҳноз ки мега дарди ошиқбача. Салом ва алейкум. Ба салом додарҷон, хуш омадӣ. Хоҳарҷон мешавӣ, додар мешавӣ. Рости гап ё ки бошӣ, бахтовар бошӣ. Меҳри модар жду вас. Ваҳдат Диловой мега канал қатӣ шудам апаҷон бо ҳамаш помнит шуда падҷон мега. Шаҳритӯз мега ассалому алейкум Шаҳноза апаҷони меҳрубонам. Программист мега ҷиянҷон Лола Малинова Закат мега апай Шаҳноза сози дига. Ваҳдат Диловой мега апашка мара 1000 секунда рӯӣ накардем. Оле мекунам удолбес. Соз нашинохтам. Ваҳдат. Рецепт Шаҳноз ки мега 850 мама жду Озодахон мега апай илтимос 10,000 бигӯ дар канали ма обуна шаванд. Маро обуна намешаванд. Мо чизи исломӣ месурем, ба ҳамин хотир намешаванд. Апа додарҷон нашидҳои исломӣ ма мухлиси чизои исломиям. додараки апаш иҷа ҳамамон мусулмонем. наход ки дар чизои исломӣ ҳама ино кас кунанд. ҳамашон мусулмонанд. бародаро хоҳаро биёин я дастгирӣ кунед. Озодаҷон хоҳараки апаш нашидҳои исломӣ да кани будро я дастгирӣ ки иншолло ки ирам дастгириш ай тарафи худшон дастгирӣ мекунанд. Шавкат Эвазов додарҷон агар ҳамиҷа бошӣ дар додарам садқа ҳамин нашидҳои исломиро дастгирӣ кун. Озодаҷон дарсо рафтест. Умар мега Озодахон 583 обуна шуда. Мама лайф мега ки мешава як комментарий монам бо номи маъруф гуфта сразу мешам ҳама каналом қатӣ. Программист мега программист додарҷони апаш ҳамин нашидҳои исломиро биё дастгирӣ кунем. ҳамаш чизои исломӣ. наход ки мо ҳамин чизои исломиро дастгирӣ накунем. не апа Шаҳноза. Ваҳдат Диловой мега ҳа Умарҷон рафсодиям Озодахон мега дӯстони азиз касе ки мада обуна мешава ман сразу обунатон мешавам. Ки мегам Шодлик мега касе обуна мешава марам обуна мешавам. Шодлик хоҳарҷон мешавад додарҷон мешава. ина нашидҳои исломиро дастгирӣ кунед. иншолло ирам дастгиритон мекунам. Рецепт Шаҳноз ки лабай гуфтай. Ростӣ нашинохтам. Ваҳдат Шаҳноза мега нашидҳои исломӣ ҳамун силкҳо тавнамон боло рафтан. айбҳоён тез мон ай боло удалит ки додарҷони апаш ждат дорам. Шодлик ватан даи Озодаҷон Умар мега 112 программист шудам. шумо ҳам бишен. Абу Ҳурайра мега Шавкат як дурома бишам радной ба номи маъруф гуфта. Программист мега Ваҳдат обуна шудам. меҳри модар мега 481 нашидҳои исломӣ. Озодахон мега на 481 нашидҳои исломӣ шидай шумодам. ҳастам программист маъруф. Шавкат мега ислом ҳастам. Умар мега ватандаи Озодахон мега программист 112 жду нашидо ҳастам. Шавкат мега шумода ҳастам нашидҳои исломӣ. ё ҳамаш шумода бидеян нашидҳои исломӣ. иҷо ягон одами навам нест ки шуморо дастгирӣ кунад. додарҷон 584 обуна шудам. Озода нашидҳои исломӣ мега да гиҷои ватан Озодахон. Умар мега Лола як комментария монен сразу 50 под мерава. Программист мега программист бишен. Абу Ҳурайра мега раҳмат исломӣ Озодахон мега салом алейкум мастер Холматов. ва алейкум ба салом додарҷон. хуш омадӣ. сози хубӣ саломатиёт хубай. айбари боло бигзар. калиди қулфи ҳамаш да дасти худа. нашидҳои исломӣ 481 ма шидум бишам мада. Ваҳдат Диловой мега
خب 482 نشیدهای اسلامی. نشیدهای اسلامیش دو وحدت دلوی میگه. مستر خالمات 482 نشیدهای اسلامی اینا دو درجان پیشروی ها هسته. اپای اوزوده سوزی وحدت دلوی میگه. کسی مدن شدگی باشه کمین مونه شدلیک میگه. شدلیک بسیار گل نمون. التماس سلکوتون بالا اوت کنید. خواهرکات و درکای عزیز و گرامی سلکوتون بالا نروه. سلکوتون با رفته است. التماس میکنم تون سلکوتون اوت کنین. نخود یک التماس نفهمینه. نشیدهای اسلامی دو درجان سلکوت بالا نروند. دو درجان التماس میکنم. همه قم مهنت میره و ساعت کمه تیاخه. اوف.
نشیدهای اسلامی برافت 300 سکونده. زکیه 446 لایک. سلام اپا سازی خوبه. الحمدلله سازیم. خدا باشگر. خدا که سازی سلامتی خوبه. والدینت سازک. زکیه جون خوش آمدی. آزاده جان عمر میگه 377 وحدت با زنگولش 2 میگه مهاجر بچه اپای لولا بشم مده وحدت دلوی میگه وحدت 387 لولا مالینوی زکات میگه دوستان برادران خواهران اپشگاه همین ویدیو را خبر گیرید لایک کامنتاریا مونید شوکت اوزف میگه اینما حوزی میدرم استغفرالله اپشکا بیزور نمیشین 24 ساعت شد افیرتونه نه 24 ساعت نشده ولی نه 1.5 ساعت قریب از 2 ساعت میشوه وحدت شد چیده بیزور میشن ساعت جمع کردن در کار 378 لولا مالینوی لولا سیلکمون عمر میگه مهاجر بچه ما ده شما بدم ای میمانم تا آخره انشالله وحدت دلوی میگه رحمت اپشکا شوکت زنده باشید دادر جان شما دستگیری میکنید که ما هم شما را دستگیری میکنیم دادر جان به دستگیری یکدیگر کانالا به پیش نمیروند نشیدهای اسلامی بیچاره را روی کدام بود رفت کلوچ هسته مادانه ساله اسماعیلов دادر جان کلیت دادم چی بند کنیا بود کلیت دادم گجا شدی سلام علیکم برادرای غریبی ما ناویک رکورد و علیکم بسلام خوش آمدی ناویک شوکت کویا برخبر گرمره هستی دما وحدت دلوی میگه همه کسا عزیزان دل خوش آمده امروز خوش آمده خوشروتونم نکردم بخشش زیاد سرم گرنگ شده چی بودالید کنیره مستر خالمات فپشکه بیزار نمیشه 24 ساعت شده افیرتونه بیزار نمیشم ای افیر بیزار نمیشم ای همی سیلکه و دالید کنی سرم گرنگ شده عمر لولاش 2 میگه عمر خواه اپا چی؟ تایور شد شما شده است آه خیلی کنیکو стакана رو با در صوت کدی صبرین جان رسوم красим چلنه لایک رسوم красим قطعت قهریم چی با دیر اومدی وحدت 5 کامنتاریا 10 لایک موندم شوکت ایوازوف میگه نوی زکات میگه پایت میگه خواهر جانی ما سوزه در دادرم صدقه در بچه جانم صدقه ها سوزن خدا باشگر هم نور نو گفتیستم که
تورات داشته باشید تیار شود که روزی نماز شام میشود. افیر چی افیر؟ سوزی خواهر جانی اپش خواهر جانی قندم سلامتیات خوبه چی با دیر به خدا خواتیر میشیم یا تا دیر گپ دو لایک چی نیست که مرا دستگیری کنی پروست نمیبینید در افیر نمیبینیدون به خدا چی میشم خواتیر میشم. اپجان قند و اصل سوزی الحمدلله سوزم خواهر جانی قند اصل البته سوزیم خدا باشگر خودت سوزی. пожалуйста лола малиновый میگه برای افیر رسوی میکرسیم زنده باشی خواهر جان. نه برای افیر نمیگم پروسته اقلا نه برو السلام علیکم بگو ما سوزم نغزم تمام خواهر جان همه قش برای ما بسنده و کفایه است خواهرک پش دیگه افیرون نمیدرم پش چی با خواهر جان خیلی میگوی زیق میکنی اگر نه قطیت قهری میکنم بس افیری سانیا بدرم بس مکشمته افیری سانیا بدرم خدا همیشه سوز باشن پای بند جگرم زنده باشید دودر جان. امروز ما در اومدم صورت خودت بود ماشاءالله بهترین دودرک اپش خشروی آزاده اپا تبین که خو نروه ای افیر دیوانه شد. افیر چسبیده چی با چی شید نمیدونم ها رحمت اپا جان کبی افیر چسبیده چی شد افیران رفته است خیلی سوز لاله خواهر جان امروز دمو افیر نویسوندم تون خونده نخونده ما شما دا بر وقت شیدگیم چند افیر تون ده حتی اشتراک کدگیم خواهر جان افیر بود قطعه افیر سوز باشه شید یا چسبیده با کدوم ای بخیلی را دیزلایک مونده سبحان الله من اوچای لولا باید نومی دخترچه تون اوخی امی لولا малиновый закат номи духтарчатун ай ки номи хитун мумкин ман шумо калон бошам хайи калону майда ки ман ба худо ман ҳамаро хоҳар мекунам мумкин калон бошем мумкин ман ай шумо калон бошам не умар брат корда ҳозир омадам рӯзи якшанбе мекунам шавкат авезов мегӯяд бале мошалло хай ами лолаҷон мегӯмуд хоҳарҷон оҳо иҷа ҳамо очайку ҳама очайку ҳо иҷа ҳама одамои калонем додарҷон япаш ма отай умарам отай умарам ман 45 апа табин хош набарад шомай ба худо бугӯ
ҳама каса хуш омаден азизони дил. шӯхӣ кардам, гап нест додарҷони, чӣ гап надора. киҷо рафтам. майли хайр нағз монед. меравӣ хоҳарҷон, майли шуморо нағз монед. шабои хуш. ман намедонам шумо да шабай рӯзай. хай ба ҳар ҳол мо да ки шаба ҳаст. шабои хуб, шабои хуш. хобои раҳмонӣ. хоҳарҷони гиромӣ, раҳмат барои иштироки эфир. ягон навигарӣ шуд. охи ягон меҳмон шудан дар каналтон. ягон пешравӣ ҳастай хоҳарҷон. пешравӣ боша мо хурсанд. хобои раҳмонӣ шумода хоҳарҷони азизу гиромӣ. хушбахт бошӣ апаҷон. Умар мега эҳе бо бурасте ба қирқири пишака фаҳмидӣ. ҳам пишаки ма пештираф чи ховд бурд. майлиш боз биёен очаи лола. алло нигабонтон боша. хитона эҳтиёт кунед очаи лола. Умарҷон мега. баҳодур додарҷон хуш омадӣ. хоб шикама трамбовка кардӣ. ба фикрам хова задӣ. искандар додарҷон каналтонда ягон навигарӣ ҳаст. охи ягон пешравиё ҳаста. закия шид омад. закия хоҳарҷон хуш омадӣ. пишаки тиртир дорад. пишаки ма тиртир надорад. пишаки ма ғирғир мекунад. дурӯғ нагӯ. ӯ пишаки ҷои кори тай тиртир мекунад. бира пата файруд кан. хе некам дара ҳуй намон. тиртир тағам набоша. ғирғир тағам набоша мегӯй кун. бо мо хурдани омам бугӯ ки воҳ пишакҳои шумо пишакҳои шумо трактористанд. трактористанд. ҳамун мега тиртир. ма чӣ медонам пишакҳои ҳамин дарвозиё тиртир мекардям. умар теҷа раҳмат. шумо канал дорин? закия мега ҳо закияҷон. пишакҳои дарвоз тиртир мекунанд. ма чӣ медонам. ясминаҷони беҳрӯз хуш омадӣ. кадуми ду дизлайк монда. худо бигира фелшаки. чанд қабуд дизлайк набуди. хоб буд ё ки ҷоида буд ки набуд. навай хоб бедор шида бо омад. бо девнагӯш ба ма часпид. аммо тиртири пишук би гуфтум и чӣ овоз би. гап нест. шавкат раҳмат. силка монд. закия мега. закия анжду. ту гӯшот си хамара мефаҳмӣ. тиртиру ғирғиру пирпиру. надидёз бомия. бира бедорш кӣ? сабрина ба худо шом шид. бира бедор кӣ хоҳад будам.
میره و خون میره. فقط هوزی هم فهمیدی؟ فقط من دیگه فهمیدم. تو همه چی را میفهمی. تو بلوی تو اگر گپ نمیزدی اونم نمیفهمی. پیشروی هست. رحمت به همتون. برای دستگیری زنده باشید دودر جان. پیشروی شما پیشروی ما دودر جان. یا پش ترتری پوکا ترتری پکا ترتری پکا زکیه کویک خبر گیر هستی مدام. همون ترتریش کم بید. گفتم چی آواز بید؟ آواز چی میشه که با گفتی خدا ترتری پشکم. خیلی مالی نه ترتری چی میشه گنی ما هممون پای بطورت همیشه اگون یا دیو نه تو با خدا دروازی یکی گم میتیده ترتری پشکم. خیلی پشک ترتر کده یا او دمش کمش ترتر میگنه قرقر میگنه خیلی. یا الله خدا با شکر دی الله. جهنمرگ هم خیلیگانی هست که باور که پیش بود میگم بزنمش استغفرالله میگم با دارم ما دفع میکنم. دیگه یه بار بیشتر همه شموندم رفتم گرفته کوزی بموندم دست چی خندی؟ دیونه چی میخندی؟ بهادر زنده باشین. تو افیرو تغم نباشه. افیرو را دم بدم کن. ما موندم بگیرم های امروز تمام میشه پگه تمام میشه و تو افیرو تغم نباشه. بهادر همی تو بر اومدی دیزلایک موندی با فکرم بودر اومدی ها. چی؟ نه دفش نگه بود. ترتر اگه در جای کرتی هسته که ترتر تو زیغ نشد. تو ترتر داری. توبه تو ترتر داری که توبه استغفرالله در نمازشم قبل. سیرکای بهادرم سیرکای ماندگی را که دستگیری که نشیده باشی ترتر پرپر یا طرف که خویا دستگیری که بلالزور چلانچی قربویی ها بوتیک بوتیکش چیه بوتیک اینی تری بلالزور شکو اینا آرومدم با خوش آمدی دودر جان. خوش آمدی. شیفی دیزلایکو کدمه دیزلایک مونده. تو چه شیفی دیزلایکو خبر نگاه نمیکنی؟ اون بوریس
кадме дизлайк монда. То чӣ хел шефи дизлайкоӣ? кадме балолазо оре дизлайкоро кадай қаторе. мо додар дорим шефи дизлайкҳо ай гуфта катагӣ када гаштем ина. бо чӣ гап шид? бориҷон хуш омадӣ. настроение чӣ хел шид мубориз? настроениёт садай охе? лайкот чандтан? чӣ дизлайкем ё ки лайком? чӣ медонам нигоҳшонам. ман лайкҳоро аҳамият надодам, дизлайка фақат нигоҳ кардам. инамуд пишака нафаҳмидам ваҳдати лаво немисияй ма уҷада будам коди чор нида будам. ҳеч ягон дастгирӣ шидаак фаррухҷон додараке паш. сайф бро салом апай тиллоӣ ва алейкум ба салом. сайф додарак хуш омадӣ додарҷон. раҳматиё тема сайф мегуфт. сайфиддин ном дошт, сайфш мегуфта. некоторам сайф нешундаги заиф нешундаги аҳамият наде. хелиёша ҳо созем не аҳамият метам чӣ ба ман додари шеф дошта бошам, шефи дизлайкҳо бо ман дар эфирам дизлайк дошта бошам. чӣ хел аҳамият натам. додар дорум, чӣ ғам дорум. шӯхӣ мекунам. хай касе мондай худо баракатш буда. 51 лайк, 2 дизлайк. инами ту тиртир дизлайк марам сайфиддин. мошалло ина дидӣ? не дуруға ҳеч кас подписаться накардан. мекунанд просто айди нарам нашида ягон кас. дар додарам садқа просто ба фикрам намедонӣ охе. настроение чӣ хел шид? гуфтӣ настроение надорум ко. хоҳаракат соза, хоҳаракта салом бугу ай номи ма. сайфпро чӣ монда? сайфпро додарҷон додараки сайфиддин бина ҳамноми падари раҳматин будай. худованд умракта дроз куна. биё дастгирӣ кунем додараки маро фарруха дастгирӣ ку як каналаш пешравӣ шава ку иншолло турам дастгирӣ мекуна. касемон чӣ мегиранд шабои зиқ нашидан мешавад додарҷон мубориз мегӯм ку ҳамноми ҷураи бачаме дар номак садқа ки бачам фақат мубориз ҷураш ном дошт, фақат қатиям бозӣ мекард. баҳодури хонавор фақат даҳанаш гиз механда. касемон силка тамом ку фаррух додарҷон мубориз ку силкаак тамом дар силкат садқа ки ҷода силкат я силка свежимо балолазор баҳодур кӯя сухан ку соатҳо чанд шида ҳеҷ пешравӣ аст. мурдам охай ҳушам рафтай эфиротам мондан. ақаллан як бор раҳмат бигӯ ки соатам ини қашида. ина ман раҳматат мегӯм. исбеку ай пиша халӯшдам бо як омадай такя задай дама. тора дури бачаҷон силка ман дарвози мохе даҳанвоз раҳмат фаррух шидам камент мондам. сайф мегӯяд на фаррух шидам. фаррух додарҷон сайф шидайтон. сайфиддини додарҷон ина шидайтон. каментш қатӣ не охе ягон соат ақаллан ами эфирҳои чизои ман мондагӣ ягон як бор бигӯ ки ҳо эфир мисол эфир намекунӣ. ман мемонам шаво ягон соат ақаллан 1 соат 2 соати додагӣ аст ами эфирҳои мондагӣ ма. ту дердер эфир мекунӣ ки бояд бифаҳмӣ. хая пашка ман хов рафтам пагоҳ кор мерам. пашка борисҷон ки шидаед ина фаррух шидаед будро кӯя даст сайф шидаед ку будро я дастгириш ки турам ба бира ховра дар додарам садқа. медонам ки кор мекунӣ. хай худованд барори кор табта. соатам 860
бача нахо ки олям ту 860 бошӣ. ай плейлист охи қасоат намета ки баҳодур марам ай хидма мемонам я телефон қати ай хидма мемонам телефони хидам қати ай тара мемонам телефони духтарам қати ай хидма баро ки ай хидма монда намешава баром ки ай хидма чизи тара мемонам эфирои тара хай қариб омадаӣ соатҳои ма қариб омадаи апа метони плейлист соатҳои ма қариб омадаи апа метони плейлист плейлист оли очирата ягане ба ҷону дил наози баҳодура мондагем баъди баҳодур боя кия шаҳртуза очираки ҳазори дига иншолло мошалло қарибш овардаи оли мо соатҳои маро бугӯ чандаи марам оли да ким ки ҷо шида кад ки сайф фаррух шида кад зинда бошӣ фаррух додарҷон худованд нигаҳбонат бошад хоҳарҷон таинои ма салом бугӯ шабакаҳои хуш агар рафти хоб набурд марҳамат эфир рафтеста бошад биё иштирок да закияҷон раҳмат оҳи закия чум гиҷошид хоби 15ша рафт чум апат хиста хай тез кина торик шидиса намедонам шида боша худо қувваташ бата аллоҳ нигаҳбон не шида иншолло ки худованд маро шав ба чанд каналаш дастгирӣ кард мошалло беҳтарина умар биша ку умар додарҷон ку ҳами сайфиддини додаракам я дастгирӣ кунем ина фаррухам я дастгирӣ кунем баҳодур фаррух даштӣ киҷо шидид баҳодури дарвозӣ оҳ и зарядимон капут махин Принцесса Зара. якум бор плейлист мондум худумда дигар телефон қати соати соз медод баъд бо пафтор мондум 1-2 соат медод ман худ мекунам ай эфир нағзтар метачем ай чи ай вай хай ман намедонам ман ҳарчи аҷоя мебинам намедонам ки ай кадамиш бисёр мета не ки плейлист хон мекунам кам мета сайфиддин шидум умар мега фаррух да давно будам хай мошалло боши беҳтарин вале ягон ҳаму чорни код медурам тарам агар ҳамуҷа бошӣ ман мефаҳмонамат оке ки да силко будуро силко да будуро ман ҳамуҷа бошу мефаҳмонамат ай эфир соз мета ай эфир соз мета чине шумо ҳама касая чақчақ немо намоз бирем насиб боша иншолло ки осибо баъди 10 дақиқа меам садои зарафшон салом алейкум ва алейкум ассалом созе напашка алҳамдулилло созем худо ба шукр хуш омадӣ найбари боло бигзар апам мазам нест чокади умарҷон додараки апаш дорум тора не наомадам намоз мерам насиб боша иншолло баъди 10 дақиқа меом манам хоб рафтам хоб мераи баҳодур додарҷон майли я 5 минут 10 минут бе хушомадӣ пасомадӣ ки ба майли бира хобра бачаҷон чокадем ҳечи бачаҷон хуш омадӣ коракоч хеле кор даи хона даи омадӣ ё ки кор даи ҳолям
ҳамин канали маро як хабар мегирифтен садои зарафшон ҳози додарҷон намоз дабрам иншолло меоем ҳама каса каналта хабар мегирем мешавад додарҷон панотон бар худо ҳама каса баҳодур раҳмат додарҷони апаш зинда бошӣ панои худам ба худо худованд нигаҳбонат раҳмат барои лайкат барои дастгирит барои омадани эфир иштирок карданат барои тиртир пурпур барои ҳама додарҷони апаш зинда бошӣ гурдара оператсия када будан ғам додистай гурдоота субҳоналло хута нигоҳ ку додарҷон охи бо да москвая кор да зарафшон шидам худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад садои зарафшон додарҷон ина умар шидайтон шумо чақчақи ман намоз дабрам иншолло ки садои зарафшон омадам силкатамон насиб боша дастгирит мекунам додарҷони апаш насиб соати 10 да эфир мекунам боша чӣ мекунӣ ки бачаҷон соати 10 эфир чикор эфир мекунам чӣ мекунӣ эфир нафаҳмидам ҳо апаш да москвая барои нами хануки пникёда ба фикрам бор пори вазмин мебардорен хутона нигоҳ кунед охи додаракҳои апаш шӯхӣ нестай гурда чӣ дапаҷон намозтона хонед гап нест додарҷони насиб боша иншолло агар хубтар меши додарҷон медаромади да видеои аввалам ним якум видеонда ягон лайкам нехаем нафорад мо нафорад да дасти худат як комент бо мо насиб боша медаром баъди эфир мебарам ба ҳарди каналам оригинала дастгирит мекунам агар розӣ бошӣ ҳамин сухани мада на канал шидам да канал да шиди обуна сайф мега нама шидам сайф про мега бушатрам саҳари гириста хов хезам хов кунам ва барвақтӣ гап нест додарҷон бира ховра мо ҳичи нагуфтем додарҷони апаш миннатдорам гуфтам ко худованд нигаҳбонат боша паноҳи тарам ба худои бузургу меҳрубон барори корта буда додарҷон миннатдорам эфир мекунӣ иншолло ки да ҳамун ҷаем соати дуда барвақтари кум ҳозе агар сар бутӣ ман эфира мекушам ки ҷон бачаҷон ба худо ҳози сар бутӣ ман эфирма мекушам хе дер нате охе да о шавӣ ба ҳеч ки нестай умар мега бишен умар 166 сайф мега сайф раҳмат умар мега боши сафар эк мега сайф мега
گایلم من همه برفته که چند شید 3 ساعت جا میکشمشم. سلام علیکم و علیکم با سلام. خوش آمده جهان نگر. سازی سلامتیت خوبه. خوش آمده. دلناز جان، بچه جان همه تا تیار کردی؟ ماسکه تا گرفتی؟ این چه بود؟ کاتاستروفه. من آمدم. خوش آمدی خواهر جان، خوش آمدی. سازی سلامتیت خوبه. چی میکنی بچه جان؟ چیکار میکنی؟ بازی میکنی؟ درسات تیار کردی؟ کرات خوندی؟ بازی اپادا میگم بپرسم. اگزم میگیرم. اپا جان ساعت چند شماده هستی؟ ساعت ماده 8:50 با وقت آلمان. کودکی تا یاد کردی چی؟ نمیشه بچه. Transfer بده میخواد ایسادی اسکرسینی. Bana yapı şey vardı. چی بدی؟ رویش نکنه کامرا. بیگه 8 بیگه 20:50 ساعتی ما. 1 ساعت فرق داشته نه؟ شما جدای مسکو ده نه؟ اگر مسکو ده باشین بله 1 ساعت فرق دارن. ایده که جو بدنا پرتوفته میرم. Ne, man yapıyordum. شاه عروسی ککلا شاه عروس دادن. شاهشکو تو این بود. شاه توفلیش گم کده شاه. بخدا به توفلی شای به توفلی. من پیتر با زندگی میکنم. ما با 21:51. значит 1 ساعت فرق داشته خواهر جون. Ne yapayım? Açıyorum. Böyle bir burası
نظام سلام علیکم و علیکم با سلام خوش آمدی. چند ککل داری؟ Miljoner. Ama Ja, yürü. kan dat hier? Апаҷон, шумо ай куҷои Тоҷикистон? Ман ай Тоҷикистон, ай тарафи Ҳазрати Мавлоно. Вы до сих пор не спите? Нет, еще у нас рано, Ясминаҷон. Еще у нас детское время щас. Рано спать. Іра бігай.
садои заравшон. Салом алейкум. Ва алейкум ба салом. Хуш омадед додарҷон. Соз нағз саломатиёт хубанд.
Всех в чате присутствует. Наталья лайк. Убегаю. Спасибо. Наталья Волкова здесь вы? Всех в чате приветствую.